салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои юристиҷӣ. Барномаи нав сар мекунем ҷавоб ба саволое ки дар комментария саволотона пешкаш кардагӣ бидем. пеши барномаро сар кардан як сухан дорум. оидиамо одамое ки мақсад дар комментария гуфтагӣ буданд блогерора налог мебандан, ами гап роста ё ки не? чӣ хеле ки бисёриёт мумкин медонен, хонден, хитон шиниден, рӯзи 12 май ҳамо директори Точик филм яъне Точик кино Носир Раҳмон ҳами хеле қарор пешкаш кард ки мақсад шахсое ки ҳамин видеоролик дар ютуб пешкаш мекунанд ва ворид мекунанд, яъне асосан блогерора дар назар дошт ба ҳаваё налог баста шава, яъне ки налог пардохт мекунанд, ба манфиати давлат фоидашона бирасонанд. сабаб дар чие ки вай хеле фармон бироварданияю мега блогеро налог биспоранд. сабаб дар ҳамое ки Носир Раҳмон дар ҳамун гуфтагӯи худаш қайд мекунад ки бештараи видеоҳое ки дар ютуб ворид карда мешавад ба якумаш качествои хуб надоранд ва дуюмаш ки ҳар намуд видеоро ворид мекунанд, мисол шаъну шарафи як аз дигара паст мезананд. умуман халқи тоҷики хича бисёртар дар дохили ҳамин ютуб беобрӯ мекунанд, яъне ки зиндагӣ якташ вайрон мешавад дигар чизо. вай ба ҳамин хотир ҳам хеле фармон ҳам хеле қарор пешниҳод карда мехоҳад ки дар ютуб набоша, яъне чизои бесифат набоша, чизои сифаташ нағз боша ки дигар миллат хориҷзабонҳоро ҳам тамошо кунанд, бигӯянд ки ҳамин тоҷикҳоро ҳам метонистанд ҳамин корро. ва сар мекунем аки ҷавоб ба комментариҳо. Карим Саломов нависта: салом алейкум, ба саволи ма ҷавоб. мо дар шаҳри Қазоқистон меган Тоҷикистон ба таможни Союз даромада, документҳо осон шидагӣ меган. ҳамин гап роста? Камтар гап мезадӣ ҳамин масъала ба пешакӣ раҳмат. Тоҷикистон ба таможни Союз надаромада. Довуд Ҳафизов нависта: мардум саволотона классотона бисёра. пайрави ислом нависта: хока арзон накарди, ангушт 47 сомон, ай помидор 4 рӯз пеш 10 сом, бад рамазон да 30 сом карди. мусалмонӣ ҳамия камера чӣ хеле мефорад, нарх мемона, ҳеч кай чӣ намега, кошки ба оилико бисёр боша. Наврӯз Собиров нависта: шумо гуфтаем ки мошиноро соли 2006 мумкин аст растамош кард, соли 2000 ё 2003 агар барем чӣ мешавад, намемонад. пешакӣ ҳазор раҳмати калон. мутобиқи фармон қарори нави растамошка инами моҳи март 12 марти инами соли 2019 қабул шидагие. ман бо дар якде барнома ҳамун листча пешкаш кардагӣ будам, нишон додагӣ будам, ҳамун фармон ҳамун қонуни нава нишонтон додагӣ будам ки ворид кардан дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2006 поён мошин мумкин нест. яъне ки ту мошин меёри вай соли 2005 дар ҳамун терминали ҷои таможни хоб мекунам, места мошин та ё возврат мекунӣ ё ки хадамот мебаранд дар онҷа дар аюсат мошинат мепурса мерава. мумкин нест аз соли 2006 поён ворид кардани мошин ба ҷумҳурии Тоҷикистон. всё телефони нависта: касое ки дизлайк мондагиан аму қиматфурӯшон. Айдқулов нависта: салом алейкум ака, ба ҳамин саволам ҷавоб те. мо бисёр каса ҷавоби ҳамин савола жда дорем. дар қишлоқмон мардума маҷбур кардестанд ки дар заминтон картошка мекорен. ягон гап зани қонун биромадагӣ гуфта даҳанта маҳкам мекунад. хеле қонун ҳаста ё ки не? ждат мекунем ҷавобта. бародари азиз, Тоҷикистон бе картошка намонда ки қонун бироранд ки ҳаматон дар заминотон картошка бикоред. и хеле қонун нест, хеле гапам нест. барои ҳаққу ҳуқуқи худтона надонистан баъд ҳамин фрептон мекунанд. Шаҳриёр Раҳимов нависта: салом акаи Сорбон, аблава тирамоҳ кадом санаҳо сар мешавад ва кадом моҳ тамом мешавад? тирамоҳ ай моҳи октябр сар мешавад то охири ноябр. аблава базара нет нависта: бародар, ҷанги ноболиғ чӣ қадар ҷарима дорад? ҷанг то ҷанга дорад бародар. ҷанг астай ҳамин мутобиқи моддаи 112 113 ай моддаи 112 то моддаи 116 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи латукуб кардани ҷанг омадагие. уҷа намудҳош омадагие. мисол ҷанги ҳастай ки тура як мушт мезанӣ мемира, вай фарқ надорад дар ин ҳолат болиға ё ноболиғ ки вай ҷарима надорад, яъне озодӣ маҳрум мешавад. бо астай ҷанге ки ноболиғо группауха ҷанг мекунанд, мисол бо маслиҳати пешакӣ ё ки ба дигар бо ҷанги ҳасте ки мезана ё дасташ мешкана ё биниш мешкана. ҳамин ҳолатҳоро ба назар мегиранд. бо ҷанге ҳасте ки бо тарзи гапа, яъне ки иш ҳақорат мекунанд.
дар мактаб ё дар ягон ҷои дигар агар ҳами ҳақорати ягон чизша дар назар дошта бошӣ, ноболиғ боша моддаи 90 мезананд. Агар ки корчазанӣ кунанд ягон чиз дигар кунанд, ин аллакай ай озодӣ маҳрумшон мекунанд, статья дорад. Бо дариҷа барои статья додан ва ёра ба назар мегиранд, мисол ноболиғ буданашон, яъне ки ай озодӣ маҳрум мешаванд, не ки ба сроки камтар. Приколи тоҷикӣ нависад. Салом алейкум ака, як савол да ҳатман ҷавоб те. Бахшиш да зан гири ЗАГС надошта бошӣ, ду фарзанд дошта бошӣ, агар ҷудо шавӣ суд чӣ мега? Ба ҳамин савол ҷавоб медодӣ. Братзан шавҳарай просто ЗАГС надорад, не ки ду фарзанд дорад, тамом никоҳ туй ҳамаш қоидави шидагӣ. Агар ҳозир дар ҳамин хидмон ба назар бигирӣ, зиёда 60% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ЗАГС надоранд. ЗАГС доштагиёш 40%, зиёд хай 50 на 50 бигем, 50% ЗАГС дора, 50% дигаш ЗАГС надора. Не ки дар ҳолате ки оила вайроншавӣ мешававу ҷидо мешаванд якдигариш, ин маънеро надора ки вай ЗАГС надора, занаш барои фарзандош ягон хел даъво карда наметавонад. Вай ЗАГС қатъи ӯ духтар надора, яъне ки қатъи занаш надора, не ки ихе бигири фарзанд ай ҳамун мардае ку вай занак любой хе ҳаққу ҳуқуқ дора барои даъво кардан, яъне барои ҳаққи фарзанд гирифтан. Метавона алимент ҷудо бикунад ё ки метавона шавҳараш доранда боша хиша маскун бикунад, яъне ки даъво барои хона бикунад. ҷона навистай. Салом Сорбон, як савол дорам, ҷавобша ҳама аҳли оиламон интизорай. Додарам панҷум курс заочни мехонад. Аблава шидай гирифтам, бурданаш хизмат, гуфтан вақти дарсош ҷавоб метиҳем, рафтам мехонад. Якум семестрда ҷавобаш додан. Омад дарсоша хон рафт. Дар дуюм семестр ҷавобаш надодан. Ай институт меган наомад, хориҷ мекунем. Чӣ кунем ки ҷо равем ки меҳнатакош насудад? Пешакӣ раҳмат, Аллоҳ нигаҳбон. Дар ин ҳолат метавонед ки шумо ба прокуратураи военӣ муроҷиат бикунед, яъне ки шахсое ки заочни мехонанд вай аблава дастгир мекунад, ба хизмати ҳарбӣ мебарад, не ки мутобиқи қонуни ҳами ҳарбӣ бояд дар вақтҳои дарсӣ вай ҷавоб дода шавад. Дар ҳолате ки ҷавобаш наметиҳанд, ба прокуратураи ҳарбӣ ариза пешниҳод мекунед, ай болои ҳамун командири частша ё ки дигар касошон хулоси гап ариза пешниҳод мекунед. Муҳаммад навистай. Салом акай Сорбон, ма дар шаҳри Дамадедова зиндагӣ мекунам. Рӯзи 7 май загрант гум кардам. Мехостам эълон кунед. Паспорт Турсунов Муҳаммад. Соли 1995 23 феврал ноҳияи Калхозобод. Эълон кунед илтимос. Ина хондам худаш аллакай як эълон шид, дариҷа рақамҳои телефонтам мемонде ки эълони кардагӣ мара гуфта намешавад. Ягон кас ки меёфт занг мезад, муроҷиат мекард. Так эълони кардагӣ ма ба фикрам ки беҳуда шид. Рома навистай. Салом алейкум ака, як савол. Ҳами агар ай оила ҷудо шида бошӣ, хати ЗАГС надошта бошӣ, ҳуқуқ дора ки даъвои манзил ё даъвои алимент кунад? Ба ин савол аллакай ҷавоб додем. Шаҳром навистай. Салом алейкум ака, мо дар Хитой таҳсил мекунем, моро аблава мебара агар дар Тоҷикистон бошем? Раҳмат. Дар ки ҷои таҳсил кунед накунед, та студент ба ҳисоб меравед. ҳами коллеҷ нахонӣ агар тра ба хизмати ҳарбӣ намебарам, яъне ки ҳам маълумоти олӣ будкунӣ, маълумоти олӣ бихонӣ, донишгоҳ бихонӣ, агар ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Ҷуман Ёзеф нависай. Бародар илтимос ҷавоб те, чанд бор шид менависам намехонӣ, ма дар Москваям, баъди аблава метавонам барам дохилишам? Пешакӣ раҳмат. албатта ки метавонӣ. Агар ихе ба назар бигирӣ, ай моҳи апрел ҳуҷҷатспорӣ сар мешавад, не ки экзаменош моҳи июл ё ки август. ҳамун ҳолат ҳам метавонед дохил бошед. Бо баъзе сабабҳои вазъи шароит ариза пешниҳод мекунӣ дар ҳамун маркази тестӣ ва ҳуҷҷатгузорӣ мекунӣ. айсалина наврӯз нависад. Салом алейкум акай Сорбон, ҳазор раҳмати калом ба падару модарат. Ман 60-70% қонунҳоро ёд гирифтам. Худованд шуморо ба муродотон расонад. ҳазор раҳмати калом. Анора нависад. Акай Сорбон, шумо дар кинои Мирзо адвокатен, дар реальни жизнь чӣ одами қонундонен? Дар реальни жизнь адвокатен? Дар кинои Мирзо ма судяем ва дар реальни жизнь ҳуқуқшинос, яъне ки айростӣ ма ҳуқуқшинос хондагӣ буд кардагӣ. Тира дар назар дошти ки ба фикрам 70 000 сомон боша, агар суми мошинат чанд сумай нархи растамошкаш. Бародари азиз, ҳар як мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад, яъне ки ту мошина чанд суме харида бошӣ, ӯ мошинит дар иҷа ба нархи ӯ давлати харидагӣ ҳисоб карда намешавад, яъне ки дар Тоҷикистон нархномаи худаш отдельне ва баъд ба ҳамун нархнома фоизша ҳисоб мекунанд, яъне ки давлатҳои
Европа ай тарафҳои Европа бошад 43% ҳозир, агар ай тарафҳои Россия бошад 38%. Пештар арзонтар буд. ҳозир ай моҳи март баъди фармони нав қонуни нави биромадагиш камтар фоизиш баланд шид, яъне ки 43%, 38%. Халид ибн Валид навистааст: салом алейкум акай Сорбон, ҳами аблава кай тамом мешавад? Конкретно ҳамира ҷавоб де. ҳами савола я 100 бор ба фикр ма ҷавоб додагиам. Аблава 27 да буд мешавад қонуни 27 майда. Мақсад Қиёмов нависад: братан хела катагӣ кардааст, содае. Кати мардум соз муомила кун бародар. Кати мардум ай қадар ёрдам карданда бо ягон чизи дига ба фикрам зиёд намешавад бародар. Арал Сити нависад: акай Сорбон, агар ду кӯдак дошта бошӣ хизмат мебаранд? Хизмат намебаранд. Маҷид нависад: салом Сорбон, як зан шавҳар дораду фарзанд не. ҳақ дора аз замини падараш ҳақ бигирад? Қонун дар бораи ин чӣ мегӯяд? ҳақ надора. вақте ки фарзанд надошта боша, вай зан танҳо барои фарзандаш метавона алимент талаб бикунад ё ки хича маскун бикунад. Маскун карданам, замин талаб карданам дар ҳамун ҳолате ки агар шавҳари вай имконият дошта боша барои ҳамин чиза муҳайё кардан. Агар имконият надошта боша, ҳаққу ҳуқуқ надорад, гарчанде ки фарзандам дошта боша. бародаро, барномаро ба охир мерасонем. бо ягон саволи дига боша саволтона пешниҳод бикунед. дар канали ма ЮРИСТ подписатсия кунед. дар паноҳи худо бошед. Намакасед.